салом бинандагони азиз, таваҷҷӯҳи шумо барномаи навбатии маърифати ҳуқуқӣ пешкаш карда мешавад. пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон дар паёми худ дар соли 2023 таъкид намуда буданд, ки конститутсияи кишвар дастоварди муҳими замони истиқлолияти давлатӣ аст ва кулли соҳаҳои хоҷагии халқро танзим менамояд ва рушд бахшидааст. имрӯз барои шарҳи баъзе аз муқаррароти конститутсияи кишвар ба студия даъват намудаем соҳибзода муҳаммадҷон, номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ доцент. хуш омадед. Ташаккур зиёд. имрӯзҳо дар кишвар бо фармони президенти кишвар соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ таҷдид карда мешавад ва мехостем андешаи шуморо оид ба мақсадҳои эълон намудани соли маърифати ҳуқуқӣ шунавем. Ташаккури зиёд. боиси хушнудӣ аст, ки аз қабули конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон 13 сола, яъне 30 сол сипарӣ мешавад ва мебояд, ки дар тӯли 30 соли амали конститутсия ҳадаф ва мақсадҳои меъёрҳои конститутсионӣ, нақши он дар ҳаёти ҷомеа ва умуман конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи рушди давлатдорӣ ва бахусус сиёсати ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин сол таҷлил карда шавад ва мо аз ин ҳадафҳо ёдоварӣ шавем. бо ин ҳадаф ҳукумати кишвар ва махсусан пешвои муаззами миллат бисёр дурбинона эълон кардани соли маърифати ҳуқуқиро ҷиҳати ҳадафҳои конститутсионӣ бахусус таҷлили сатҳи баланд таҷлил кардани сисолагии конститутсия воқеан мусоидат мекунанд. дар ҳақиқат масъалаи маърифати ҳуқуқӣ аз солҳои аввали ба даст овардани соҳибихтиёрӣ дар меҳвари сиёсати ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошт, зеро нахустин санадҳое, ки бахусус барномаҳо вобаста ба таълим ва тарбияи ҳуқуқӣ, фармони президенти кишвар ҷиҳати тадбирҳои баландбардоштани тарбияи шаҳрвандон аз он гувоҳӣ медиҳад, ки дар сиёсати ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус дар низоми қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаҳои маърифати ҳуқуқӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. ва таҷрибаи ҷумҳурии Тоҷикистон нишон дод, ки эълон кардани солҳои гуногун метавонад ҷиҳати боз ҳам рушд додани ҳамон соҳа самт мусоидат мекунанд. ба монанди эълон кардани соли оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон, соли сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, рушди соҳаи саноат, ин солҳо аз он гувоҳӣ дод, ки воқеан мо ба ин василаҳо метавонем, ки ин соҳаро боз ҳам рушд диҳем, такмил диҳем, ҳадафу мақсадҳои онро ба ҷомеа боз ҳам шарҳ диҳем. бо ин ҳадафҳо ва махсусан дар заминаи таҷлили сисолагии конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби пешвои муаззами миллат дар паёми имсола пешниҳод гардид, ки соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шавад ва ҳадафҳои эълон кардани соли маърифати ҳуқуқӣ ва бахусус ҷиҳати шарҳу баррасии худи ин падида ба андешаи мо як қатор категорияҳои ҳуқуқӣ аст, ки метавонад маърифати ҳуқуқиро кушояд, ба мардум ҳадафу ниятҳои ин падида ва ин солро бевосита дарҷ кунад. аз қабили дар заминаи маърифати ҳуқуқӣ як қатор категорияи асосӣ пеш аз ҳама ин иттилооти ҳуқуқӣ аст. агар дар ҳақиқат иттилооти ҳуқуқӣ дастрас бошад, мукаммал бошад, санадҳои меъёри ҳуқуқӣ дастраси васеъи аҳолӣ бошад, чоп намудани адабиётҳои илмӣ, мақолаҳо, бо ин васила иттилооти дастраси ҳуқуқӣ заминаи ба вуҷуд овардани донишҳои ҳуқуқӣ мешаванд ва донишҳои ҳуқуқӣ ва иттилооти ҳуқуқӣ дар маҷмӯъ заминаи бунёдии маърифати ҳуқуқиро ташкил медиҳад. албатта боз ҳам барои пурратар ҳаматарафа дарк кардани мақсадҳои маърифати ҳуқуқӣ дигар категорияи ҳуқуқӣ ба монанди фарҳанги ҳуқуқӣ, шуъури ҳуқуқӣ, донишҳои ҳуқуқӣ, иттилооти ҳуқуқӣ, чун монанди нигилизм ва ормонияти ҳуқуқӣ ва тарғиб ва ташвиқи ҳуқуқӣ вобастагӣ дорад. маҳз агар ин категорияҳо мавриди омӯзиш, таҳлил, баррасии пурра ва ҳаматарафа сурат гирад, мо боварӣ дорем, ки тамоми ҳадафҳое, ки дар тавзеҳоти фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи эълон кардани соли маърифати ҳуқуқӣ, ки 10 мақсад ва 5 натиҷаи ниҳоӣ расидан ба ин ҳадафҳо нигаронида шудааст, боварӣ аст, ки мо ба ин самтҳо пурра расида метавонем. дар ҳақиқат тамоми мақсадҳои маърифати ҳуқуқиро мо метавонем ба самтҳои гуногун тақсимбандӣ кунем.
пеш аз ҳама яке аз самтҳои асосии мақсадҳои маърифати ҳуқуқиро ин тарғиб ва ташвиқи сиёсати ҳуқуқии ҷумҳурии тоҷикистон, қонунҳои қабул карда ва бо ин васила наздик кардани меъёрҳои қонун ба ҳаёти ҷомеа ва мо метавонем бо ин роҳҳо инчунин баланд шудани маърифат яъне дониши ҳуқуқии шаҳрвандон мусоидат кунад. Инчунин дигар ҳадафи мақсадҳои соли маърифати ҳуқуқӣ ин ҳарчи бештар ҷалб кардани аҳолӣ ба фаъолияти ҳуқуқӣ эҷодкунӣ, бохабар шудан аз раванди қонунгузорӣ ва умуман дар маҷмӯъ сиёсати ҳуқуқии давлат нигаронда шудааст. Дигар самти маърифати ҳуқуқӣ ин боло бурдани арзиши инсон, ҳуқуқу озодии он, арзишҳои давлати демократию ҳуқуқбунёд ва бо ин васила таъмини қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ равона шудааст. ва дар ҳақиқат агар ин се самтро мо ба натиҷаҳои маърифати ҳуқуқӣ рӯ биёрем, аз он гувоҳӣ медиҳад ки дастрасӣ ба санадҳои меъёри ҳуқуқӣ васеъ мешавад, сатҳи донишу маърифат ва дар умум донишҳои ҳуқуқии шаҳрвандон боло меравад ва бо ин васила таъмини қонуният, тартиботи ҳуқуқӣ, риояи қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳифзи ҳуқуқу озодӣ метавонад пурра ва ҳаматарафа таъмин карда шавад. воқеан имрӯз ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон орзу дорад ки сулҳу субот, ваҳдати миллӣ абадӣ бошад, орзу дорад ки дар ҷомеа ҳуқуқвайронкунӣ содир нашавад, орзу дорад ки тартиботи ҳуқуқӣ устувор бошад ва фаъолияти озодонаро пеш барад. ва барои иҷро шудани ҳамин орзуҳо воқеан огоҳ будан аз қонунгузории кишвар ва доштани сатҳи баланди маърифати ҳуқуқӣ ба онҳо имконият фароҳам меорад. имрӯз агар мо таҳлил намоем вобаста ба моликияти истисноии давлат, объектҳои ҳифзи табиат, моддаи 13 конститутсияи кишвар муқаррароти хосаеро пешбинӣ менамояд. мехостем андешаи шумо, тафсири шуморо оид ба моддаи мазкур шунавем. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат баррасии масъалаҳои алоҳида дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ва тавре бевосита шумо ишора кардед, масъалаҳои махсус дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар самти маърифати ҳуқуқӣ яке аз масъалаҳои асосӣ аст, чунки имрӯз агар мо таваҷҷӯҳ ба донишҳои ҳадди аққали умумии аҳолӣ кунем, дар бораи қонун, дар бораи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ маълумот доранд ва дигар самти асосии маърифати ҳуқуқиро ки бевосита донишҳои махсус, соҳавӣ ва касбӣ ташкил медиҳад, дар ҳақиқат донистани қонунҳои соҳаи алоҳида ва тавре ишора кардед вобаста ба моддаи 13 конститутсия. дар ҳақиқат таҳлилҳои илмӣ собит менамояд ки вақте ки конститутсияи соли 94 таҳия карда мешуд, яке аз масъалаҳои баҳснок дар раванди таҳияи ҳамин конститутсияи ҳоло амалкунанда ин моддаи 13 махсусан муайян кардани мавқеи объектҳои ҳифзи муҳити зист ва моликияти истисноӣ ба он буд. ва дар ҳақиқат моддаи 13 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон се масъалаи асосиро муайян мекунад. якум ин номгӯи объектҳои ҳифзи муҳити зист, аз ҷумла дар моддаи 13 конститутсия ишора мешавад ки замин, сарватҳои зеризаминӣ, об, фазои ҳавоӣ, олами набототу ҳайвонот ва дигар боигарии табиат ин объектҳои ҳифзи муҳити зист аст. дуюм масъалае ки дар моддаи 13 конститутсия пешбинӣ шудааст, ин ваъзи ҳуқуқи моликиятӣ нисбат ба ин объектҳо ва конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дақиқан муайян кардааст ки объекти моликият нисбат ба инҳо танҳо моликияти истисноии давлат аст. ва сеюм масъала дар моддаи 13 конститутсия ин кафолати ин объектҳо ба манфиати халқ аст, яъне самаранок истифода бурдани онҳоро давлат ба манфиати халқ кафолат дода шудааст. дар ҳақиқат агар мо ин се ҷанбаи моддаи 13 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистонро таҳлил кунем, пеш аз ҳама вобаста ба ҳар як объектҳои ҳифзи муҳити зист тавре аз меъёри конститутсия мебинем, дигар объектҳои ҳифзи муҳити зистро аслан ин қонунҳои соҳаи ҳифзи муҳити зист муайян мекунад. аз ҷумла дар моддаи 6 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳифзи муҳити зист номгӯи тамоми объектҳои ҳифзи муҳити зист муқаррар карда шудааст ва дигар санадҳои меъёри ҳуқуқӣ ба монанди қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшаванда ки метавонад объекти дигари ҳифзи муҳити зистро фарогир бошад пешбинӣ кардааст. агар ҳолати ҳуқуқии ҳар яке аз ин объектҳоро мо таҳлил кунем,
махсусан дар масъалаи замин солҳои охир ҳукумати кишвар корҳои зиёдро анҷом додааст. аз ҷумла кодекси замини ҷумҳурии тоҷикистон қабул шудааст. дар кодекси мазкур масъалаи истифодабарии замин, тартиби дода ва умуман вазъи ҳуқуқии субъектҳои муносибатҳои замин истифодабариро бевосита танзим кардааст. агар ба объекти дигаре ки дар моддаи 13 конститутсия ишора намудааст, масъалаи об мебошад. дар ҳақиқат имрӯз ҳам ташаббусҳои пешвои миллат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ин самт дар сатҳи ҷаҳонӣ пазируфта мешавад ва қонунгузории кишвар махсусан кодекси оби ҷумҳурии тоҷикистон ин масъалаҳоро ба таври дақиқ танзим кардааст. ҳуқуқ ва манфиатҳои обистифодабарандагонро кафолат додааст. инчунин дигар объектҳо ба монанди фазои ҳавоӣ, олами наботот ва ҳайвонот аз ҷониби ҳукумати кишвар ҳудудан 20 қонунҳои махсус дар соҳаи ҳифзи муҳити зист қабул карда шудааст. ин масъалаҳо бевосита танзим карда мешавад ва аз сабаби оне ки воқеан ин объектҳо барои ҷумҳурии тоҷикистон муҳим аст, бевосита моддаи 13 онро ҳамчун моликияти истисноии давлат муқаррар кардааст. мазмун ва моҳияти моликияти истисноии давлат пеш аз ҳама дар он аст ки ин объектҳо хусусӣ карда намешавад. давлат истифодаи самараноки онро кафолат медиҳад ва ҳамеша таъмини мақсадноку самаранок ва оқилона истифода бурдани онҳо зери назорати давлат қарор дорад. албатта роҳҳои кафолат додани истифодабарии объектҳои ҳифзи муҳити зист, масалан кодекси замини ҷумҳурии тоҷикистон якчанд роҳҳои ба манфиати халқ кафолат додани истифодаи заминро бо роҳи додани иҷораи қитъаи замин, як умраи меросӣ, яъне ба тариқи меросӣ додани ҳуқуқи истифода барои қитъаи замин бемуҳлат ва муҳлатнок муқаррар кардааст ва ҳар як шаҳрванд дар доираи тартиби муқаррар кардаи қонунгузорӣ метавонад аз он истифода барад. ё ин ки кодекси оби ҷумҳурии тоҷикистон масъалаи ба манфиати халқ кафолат додани онро бо ду роҳ, яъне обистифодабарии махсус ва обистифодабарии умумӣ пешбинӣ кардааст. ин ҳолатҳо аз он гувоҳӣ медиҳад ки се ҷанбаи асосии моддаи 13 конститутсия ки номгӯи объектҳои ҳифзи муҳити зист, ваъзи ҳуқуқи моликиятӣ ва тартиби ба манфиати халқ кафолат додан пешбинӣ шудааст. ин меъёрҳо дар баробари моддаи 13 конститутсия қонунҳои махсуси соҳавӣ танзим карда шудааст ва ба манфиати халқ кафолат додани онҳо заминаҳои пурраи ҳуқуқӣ мавҷуд аст. метавон дар ин самт иброз намуд ки дар ҳақиқат ҳукумати кишвар чораҳои зиёдро ҷиҳати кафолати истифодабарии ин объектҳо пешбинӣ намудааст. дар баробари ин ҳангоми аз ҷониби шаҳрвандон ба таври дахлдор истифода набурдани ин объектҳо боиси қайд аст ки дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон махсусан вобаста ба масъалаи замин се моддаи алоҳида, моддаи 228 хароб кардани замин, моддаи 338 худсарона ишғол кардани қитъаи замин ва сохтумони худсарона ва моддаи 338 бо нишонии як ғайриқонунӣ додани замин ва моддаи 261 аҳдои ғайриқонунӣ ба замин пешбинӣ карда шудааст. инчунин таъмини амнияти экологӣ ки яке аз ҳадафҳои муҳими давлат маҳсуб меёбад, дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон боби алоҳида вобаста ба таъмини амнияти экологӣ пешбинӣ шудааст ки давлат дар баробари кафолат додани ҳуқуқҳо баъзе ӯҳдадориҳоро низ пешбинӣ шудааст ки бо мақсади ҳифзи ин объектҳо минбаъд барои наслҳои оянда истифода бурдани мақсадноку самараноку оқилона ва пурраи онҳо равона шудааст. инчунин дар кодекси ҳуқуқ вайронкунии ҷумҳурии тоҷикистон боби 24 ки таркиби ҳудудан 24 моддаро фаро мегирад ба масъалаи ҳангоми вайрон кардани қонунгузории замин ва дигар объектҳои ҳифзи муҳити зист пешбинӣ шудааст. яъне ин ҳолатҳо аз он гувоҳӣ медиҳад ки имрӯз моддаи 13 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ба яке аз масъалаҳои муҳим барои ҷумҳурии тоҷикистон нигаронда шудааст ва дар заминаи меъёрҳои моддаи 13 конститутсия санадҳои зиёди меъёри ҳуқуқӣ қабул шудааст ва ваъзи ҳуқуқии ин объектҳо муайян шудааст ва ба манфиати халқ ва давлат кафолати онҳо пешбинӣ гардидааст. ташаккури зиёд. воқеан моддаи 13 аз як тараф давлатро ӯҳдадор менамояд ки моликияти истисноии худро самаранок ба манфиати халқ баҳри истифода диҳад. аз тарафи дигар шаҳрвандонро ӯҳдадор менамояд ки он моликияти давлате ки ба истифодаи онҳо дода шудааст онро дуруст, самаранок, оқилона истифода баранд ки минбаъд барои истифодабарии он барои ҳамин замин, об ё дигар сарватҳои зеризаминӣ зараре нарасад ва дар ҳолати зараррасонӣ чуноне ки шумо зикр намудед
мувофиқ қонунгузории соҳавӣ намудҳои алоҳидаи ҷавобгарӣ пешбинӣ карда мешавад. дигар масъалае ки имрӯз мувофиқи моддаи 38 конститутсия мо мехостем аз шумо пурсем, масъалаи солимгардонии муҳити зист тавассути тадбирҳои андештаи давлат мебошад. имрӯз моддаи 38 конститутсияи кишвар ҳуқуқ ба ҳифзи саломатиро муқаррар мекунад ва бевосита яке аз тадбирҳо солимгардонии муҳити зист аст. мехостем андешаи шуморо оид ба ин масъала шунавем. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат дар низоми ҳуқуқҳои инсон имрӯз мо таҳлил кунем, якчанд ҳуқуқҳои муҳими инсон аст, бахусус дар шароити имрӯза ҳифзи саломатӣ дар баробари дигар ҳуқуқҳои инсон ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон кафолат дода шудааст, дар ҷойгоҳи махсусро касб мекунад ва ҳифзи саломатӣ дар шароити кунунӣ, махсусан солҳои охир бо паҳн шудани бемориҳо ва дигар омилҳои тағйирёбии иқлим ба масъалаҳои мубрами на танҳо Ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ табдил ёфтааст ва боиси хушнудӣ аст ки аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ таҳияи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин ҳуқуқи муҳими инсон моддаи алоҳида бахшида шудааст ва тавре ишора кардед, моддаи 38 Конститутсия тадбирҳои гуногунии масъалаи таъмини ҳифзи саломатиро пешбинӣ кардааст ва яке аз ин ҳолатҳо ин андешидани тадбирҳо вобаста ба солимгардонии ҳифзи муҳити зист аст. таъмини ҳифзи муҳити зисти солим ин таъмини саломатии инсон аст. яъне яке аз омилҳои асосӣ ва таъмини ҳуқуқ ба саломатӣ ин таъмин ва солимгардонии ҳифзи муҳити зист маҳсуб меёбад. дар ҳақиқат давлат имрӯз кадом тадбирҳоро роҳандозӣ кардааст ҷиҳати солимгардонӣ? мо дар ҳақиқат ба мушкилотҳои имрӯз тағйирёбии иқлим, ба мушкилотҳои норасоии захираҳои табиӣ дар ҷомеаи ҷаҳонӣ назар афканем, ин омилҳо аз он оварда мерасонад, масалан таъмини оби нӯшокӣ ба аҳолӣ ки дар кураи ҷаҳон мо мебинем ки чӣ гуна мушкилотҳо вуҷуд дорад. тағйирёбии иқлим, пайдо шудани проблемаҳои глобалии экологӣ ба монанди ҳифзи обшавии пиряхҳо, ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки давра ба давра, марҳила ба марҳила ба таъмини ҳифзи саломатӣ мушкилотҳоро эҷод мекунад. барои ҳамин аз рӯзҳои аввал ҳукумати кишвар бевосита уҳдадории таъмини андешидани тадбирҳо вобаста ба солимгардонии ҳифзи муҳити зистро роҳандозӣ кардааст. дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд роҳу восита ва василаҳое танзим шудааст ки инҳо метавонад оид ба тадбиргардонии солимгардонии ҳифзи муҳити зист равона шуда бошад. мо агар аз қисмати ташаббусҳои ҳукумати кишвар ва махсусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон назар афканем, яке аз ин ҳадафҳо, яке аз ин ташаббусҳо ин бевосита сухан дар бораи солимгардонии ҳифзи муҳити зист, андешидани тадбирҳо ҷиҳати пешгирии ин омилҳо маҳсуб меёбад. барои ҳамин ҳукумати кишвар махсусан стратегияи мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлимро қабул кардааст ки бевосита дар он ҷо чорабиниҳо роҳандозӣ карда мешавад ки ба пешгирии обшавии пиряхҳо, пешгирии тағйирёбии иқлим, анҷом додани корҳо вобаста ба партовҳои истеҳсолию истеъмолӣ пешбинӣ шудааст. инчунин дар низоми экологии Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ду васила ҳаст. яке танзими ин масъалаҳо дар асоси меъёрҳои қонун, яъне қабул шудани қонунҳо ва ба нақшагирии стратегӣ ки дар заминаи барнома, консепсия ва стратегияҳо сурат мегирад, аз ҷумла консепсияи ҳифзи муҳити зисти Ҷумҳурии Тоҷикистон, барномаи таълим ва тарбияи экологӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамаи ин роҳҳо ҷиҳати беҳтар кардани солимгардонии ҳифзи муҳити зист равона мешавад. бояд иброз намуд ки дар баробари қонунгузории соҳаи ҳифзи муҳити зист, инчунин кодекси тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд меъёрҳоро пешбинӣ кардааст ки ҷиҳати таъмини ҳифзи саломатӣ дар робита бо масъалаҳои ҳифзи муҳити зист маҳсуб меёбад. яъне ин ҳолатҳо аз он гувоҳӣ медиҳад ки дар моддаи 38 Конститутсия ҳадафи аслӣ ин ба таъмини ҳуқуқи инсон ба саломатӣ равона гарда шудааст ва дар баробари инкишоф додани варзиш, сайёҳӣ ва чорабиниҳои дигаре ки дар моддаи 38 пешбинӣ шудааст, аз он гувоҳӣ медиҳад ки солимгардонии ҳифзи муҳити зист яке аз тадбирҳои муҳим барои таъмини саломатии инсон маҳсуб меёбад.
воқеан моддаи 38 конститутсия имрӯз муқаррароти махсусро оид ба ҳуқуқи инсон ба ҳифзи саломатӣ уҳдадории давлатро ҷиҳати андешидани тадбирҳои гуногун муқаррар кардааст. аз қисмати дигар гирем барои солимии муҳити зист шаҳрвандон низ уҳдадориҳои мушаххасро доро мебошанд. аз ҷумла чандин маротиба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар баромадҳои худ таъкид менамоянд ки бояд ҳар шаҳрванди тоҷикистон аз гирду атрофи хонаи худ оғоз кунад, дар он ҷо дарахтҳо нишинонад, ниҳолҳо бишинонад ки муҳит тоза шавад. ё ин ки имрӯзҳо бинед масъалаи бисёр ҳам мубрам он аст ки баъзе аз шаҳрвандони мо ҳатто партовро дар ҷои лозима намегузоранд ки ин ҳам бошад зараррасонӣ ба муҳити зист мешавад. яъне дар баробари муқаррароти конститутсионӣ ҳуқуқи инсон бояд уҳдадориҳо низ риоя шаванд ки солимӣ дар ҷомеа таъмин карда шавад. яке аз моддаҳое ки бевосита ба ҳифзи табиат ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ вогузор шудааст ва ҳамчун вазифаи муқаддаси шаҳрванд мебошад моддаи 44 конститутсияи кишвар мебошад. мехостем андешаи шуморо оид ба ин муқаррарот шунавем. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар илми ҳуқуқшиносӣ ва дар низоми тадқиқотҳои сатҳи конститутсионӣ аз он гувоҳӣ медиҳад ки конститутсияи кафолатдиҳандаи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд маҳсуб меёбад ва бештари ҳуқуқҳои шаҳрвандонро танзим кардааст, кафолат дода шудааст ва конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон як қатор уҳдадории шаҳрвандонро дар як навбат танзим карда шудааст. яке аз уҳдадориҳои муҳим ва ҷиҳати тадбиқи ҳам моддаи 13 ва ҳам моддаи 38 конститутсия ки ҳамбастагии бевосита дорад, бевосита тавре ишора кардед ин моддаи 44 конститутсия ки ҳифзи табиат вазифаи ҳар як шахс аст. воқеан ин вазифа чин манзалат дорад ва бояд шаҳрвандон чӣ гуна инро риоя кунад. дар ҳақиқат қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ин масъалаҳоро пурра ва ҳаматарафа танзим карда шудааст. ҳадафи ҳифзи табиат инам бевосита вобастагӣ дорад ба ҳифзи ҳуқуқ ва манфиатҳои дигари инсон, чун ба монанди ҳифзи саломатӣ, ҳуқуқ ба манзил, ҳуқуқ ба дастрасӣ ба замин, ҳуқуқ ба дастрасӣ ба об, яъне дигар объектҳо вобастагӣ дорад ба ҳифзи табиат. ва воқеан имрӯз на танҳо истифодаи табиат барои насли имрӯза, балки ҳукумати кишвар чораҳоеро андешида истодааст ки барои наслҳои минбаъда, яъне ба таври мақсаднок, самаранок, оқилона ва пурра истифода бурдани онҳо пешбинӣ шудааст. аз ин дидгоҳ моддаи 44 конститутсия ҳифзи табиатро вазифаи ҳар як шаҳрванд пешбинӣ карда шудааст. воқеан ҳифзи табиат минбаъд барои рушди низоми иқтисодии тоҷикистон аҳамияти муҳим дорад, зеро таъмини ҳифзи табиат ба таъмини низоми иқтисодӣ аҳамияти муҳим дорад. масалан ба таври дуруст ва ҳаматарафа истифода бурдани роҳҳо, коркарди партовҳо. имрӯз дар бештари кишварҳо ва ҳатто дар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи партовҳои истеҳсолӣ ва истеъмолӣ солҳои охир тағйири илова ворид шудааст ки минбаъд гузариш ба коркарди партовҳо сурат мегирад ва ҳар як шаҳрвандро тавре ишора кардем ба намудҳо тасниф кардани партовҳоро пешбинӣ шудааст, дар ҷои муайян онҳоро ҷойгир кардан ва ин ҳолатҳо аз он гувоҳӣ медиҳад ки воқеан агар мо ҳифзи табиатро ба роҳ монем, ин ба низоми иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва таъмини қонунияту тартибот оварда мерасонад. яъне дар маҷмӯъ мо метавонем хулоса намоем ки дар баробари дигар уҳдадориҳое ки конститутсия пешбинӣ шудааст ба монанди пардохти андоз ва дигар пардохтҳое ки қонунгузорӣ пешбинӣ шудааст, иҷрои уҳдадориҳои ҳарбӣ ва риояи қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон ва яке аз вазифаҳои муҳим ин ҳифзи табиат маҳсуб меёбад. албатта ин меъёри конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон хусусияти бланкетӣ дорад, ба дигар санадҳои меъёри ҳуқуқии ҷумҳурии тоҷикистон ҳавола мекунад ва тавре ман дар боло ишора кардам
зиёда аз 20 санадҳои махсуси соҳаи ҳифзи муҳити зист, яъне дар самти ҳифзи табиат қабул карда шудааст ва ҳам кафолатҳо ва ҳам уҳдадориҳо ҳар як шахсро ба таври дақиқ пешбинӣ намудааст. албатта имрӯз вобаста ба ҳифзи табиат дар баробари санадҳои зиёд қабул шуда сохторҳои алоҳида аз ҷумла кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вобаста ба ҳар як объектҳо, масалан вобаста ба замин кумитаи идораи замин, вобаста ба об сохторҳои алоҳида, вобаста ба ҷангал сохторҳои алоҳида таъсис дода шудааст ва таъмини ҳифзи табиатро ин сохторҳо низ роҳандозӣ мекунанд. ва дар умум мо метавонем хулоса намуд ки ҳифзи табиат ин яке аз вазифаи муқаддаси конститутсионии ҳар як шаҳрванд маҳсуб меёбад. ташаккури зиёд. воқеан дар тақвияти суханҳои шумо бояд зикр намуд ки имрӯз мо нафареро метавонем гӯем ки шаҳрванди дорои маърифати баланди ҳуқуқӣ аст ки дар баробари ҳуқуқҳое ки ӯ истифода мебарад уҳдадориҳои худро риоя мекунад. пас ҳамун тавозуне ки имрӯз ҷой дорад ҳуқуқ ва уҳдадориҳо агар аз ҷониби шаҳрванд риоя шавад, пас он нафаре мебошад ки маърифати ҳуқуқии сатҳи баландро дора аст. ба шумо изҳори миннатдорӣ ҷиҳати иштирок дар барномаи мазкур баён менамоем. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки имрӯз дар барномаи маърифати ҳуқуқӣ соҳибзода муҳаммадҷон номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ ширкат доштанд. хайр, то барномаҳои дигар шоду пирӯз бошед.